салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, гипроазим, ноҳияи сино. якхонага квартира дар 13 этаж қарор дорад, 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, светш, ҳуҷҷатош ягон проблема намешавад. ҳамашак 100% карда дар дастон метиҳанд. айни ҳол квартира коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 14 ошёна мешавад. аз номи канали мо гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар назди институти санъат. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 214 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 5 ошёна мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, раёни испечак. духонага квартира дар 15 этаж қарор дорад, 70 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 6 ошёна мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар бохтар, қурғантепа, заргар, деҳаи янгиул. ду дархона дорад, 8 сотиқ замин. хонаҳо дар треза часпондагианд. фурӯхта мешавад бо нархи 142 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳола коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, деҳаи меҳнатобод. 6 сотиқ замин, 4 дархона. фурӯхта мешавад бо нархи 49 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, дар корвон, рӯпарӯи 7 ахтар. чорхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хона айни ҳола коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. туалет, ванна отдельно кардагӣ ва шкатур кардагӣ тайёр мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, территорияи гипроазим. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 78 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 335 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%.
хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дом 7 этажа мебошад ва дом уже тайёр мебошад. метавонед ремонт карда зиндагиро давом диҳед. ташаккури зиёд барои дастгириятон дӯстони азиз.